Ассалому алейкум тамошобинони азиз. Ирӯз дар саволҳои бародарони мо ҷавоб медиҳем, ки онҳо тариқи Телеграм канали мо адлия юститсия ба мо равон карданд. Инак саволи навбатӣ: ака корманди бедия ҳақ дорад бе асос маън кунад мошина? Тариқи Кодекси мурофиавии ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 72 асосҳои маън кардани мошин чунин аст. Якумш, вақте ки қоидаи ҳаракати роҳро вайрон кардед. Дуюмш, ки мувофиқ набудани қисмати мошини шумо, яъне ягон ҷош пачақай, бамперш даромадагия ё фарош рехтагия. Сеюм, агар корманд подозрение дорад ки шумо мошинро ҳай карда наметавонед. Чорум, мошини шумо дар ҷустуҷӯ аст. Дар ҳамин асосҳо метавонад маън карда тибқи қонун. Саволи навбатӣ: ака ҳақ дорад корманди бедия ба мошини шахсии худ, яъне дар назди мошини шахсии худ беста ва мошинҳоро маън кунад? Ҳо ҳақ дорад, барое ки мо медонем ки на ҳар яки мошинои бахшиш кормандони бедия мошини махсус дорад. Барои ҳамин чӣ да не мехоҳӣ ҳуқуқи худро донӣ? Пас ба YouTube канали Адлия Юститсия подписаться кун.